салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони азиз. Бародарон, имрӯза наварда мисли ҳарвақта 10 мошини фурӯшӣ дорем ки мошинҳои арзон ва беҳтарин ҳастанд. Бародарон дар комментария хоҳиш карда буданд ки бисёртар хачибегҳо шавад. 4 хачибег ҳастанд ки нархҳошро аз 20 000 сомон сар мешаванд ва Opel Astra G ва Astra F караван ҳам ҳаста. Якта сечкаи арзон ҳастай, Porte ва дигар намуди мошинҳо ҳастанд. Бародарон, видеоро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред, дар комментария нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо дар кор ҳастад. Дар видеои оянда ҳатман пешкаштон мегардонем. Ва касоне ки чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошанд, метавонанд дар номрои имо WhatsApp мо ки дар рӯи экран мебурояд, сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. мо боша видеонаворро сар мекунем, то охираш тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои имрӯза бохабар шавед. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон боша видеоморо дар имо WhatsApp-атон падилитсия кунед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк падилитсия карданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Vectra соли бароиш 1995, сӯзишвори танҳо бензин, кузов седан, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. родной краска, салон тоза, мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%, баллонашро мега беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. танҳо ҳуҷҷатош пӯчидагиянд. 4 электропакет, аккумуляторашам навай. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нақша 25 000 сомон мега, бо арзоншам мекунад. рақамаш рӯи экранда мебурояд. марҳамат занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra G соли бароиш 2003, сӯзишвори гази бензин, кузов универсални, объёмаш 1.6 инжекторай. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бародаро беҳтарина мега, ягон расходи зиёдӣ надорад. мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%, фақат мешини ҳай мекунӣ. бародаро, дар гиҷо будани мошин маълумоташро роӣ кардагӣ нестед. нақша 45 000 сомон мега, бо арзоншам мекунад. марҳамат рақамаш рӯи экранда мебурояд. имо дорад. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra F бародаро, бениҳоят бо нархи арзон, соли 1994 барориш, сӯзишвори гази бензин, кузов универсални, объёмаш 1.6 инжекторай. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бародаро, состояниш беҳтаринай. мошини мусфеди мега падармонай, як дастхати гаштагия, ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка ходовой ҳамаш 100%. нав як мошин мега ки газ задагием 100% кор мекунад, яксола ҳуҷҷат дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нақша 20 000 сомон мега. бародаро, бо харидори аниқ боша, арзоншам мекунад. рақамаш рӯи экранда мебурояд. марҳамат занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. самал ҳастад бародаро, мошини дигари мо ки соли бароиш 2014, сӯзишвори дизел, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. бародаро, мошин қариб ки ҳолати мега вагония, баллонаш нав, 100%, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи Қубодиён. нақша 120 000 сомон мега. бародаро, арзоншам мекунад. рақамаш рӯи экранда мебурояд. марҳамат занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. бародарам, хе мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар имо WhatsApp-и мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеоморо дар имо WhatsApp-атон падилитсия кунед. раҳмат бародаро барои дастгириятон.
Mercedes Benz C-класс аст бародаро, яъне ки сечка аст. Соли бароиш 1996, сӯзишворӣ газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.8. Коробка передачаш автомат дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бародаро. Мошин беҳтарин аст, ягон камбудӣ надорад. Матои коробка хадавои ҳама 100% яксола ҳуҷҷат дорад. Просто сабаби фурӯхтан мегӯяд бародар дар Россия будаи мошин дар Торкистон, ба ҳамин хотир мегӯяд мефурӯшемаш. Мошин пол объёмай қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нақшаш 37000 сомон мегӯяд. Рақамаш рӯи экранда мебурад. Марҳамат, харидори аниқ мегӯяд занг занед, беҳуда занг назанед. бародаро, якта портели фурӯшӣ аст ки соли бароишаш 2003. Коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Нақша 50000 сомон мегӯяд. Харидори аниқ боша бо арзонша мекунад. Дар гиҷоб буданша гуфтагӣ нест бародаро. Рақамаш рӯи экрана мебурад. Марҳамат, занг занед, маълумотҳои дигарро аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро, мехоҳед мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкашии харидорон мегардонем. Opel Astra F соли бароиш 1997, сӯзишворӣ газу бензин, кузов хачибек, объёмаш 1.6. Коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин беҳтарин аст, ягон камбудӣ надорад. Яксола ҳуҷҷат. Матои коробка хадавои ҳамаш 100%. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нақша 28500 мегӯяд. бо харидори аниқ боша арзонша мекунад. рақамаш рӯи экрана мебурад. марҳамат, занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтарро аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки дар канал меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеоморо дар имо ватсапатон поделитсия кунед. Opel Astra F соли бароиш 1994, сӯзишворӣ танҳо бензин, кузов хачибек, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин ягон камбудӣ надорад, расходам надорад. мотор мегӯяд дуд намекунад. ҳуҷҷатош 7 моҳа муҳлат доштаанд. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 21000 сомон мегӯяд. харидори аниқ боша. марҳамат, рақамаш рӯи экрана мебурад. занг занед, маълумотҳои пурра ва аниқтарро аз ходи соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra F соли бароиш 1995, сӯзишворӣ газу бензин, кузов хачибек, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чихеле ки мебинед, мошин состояниш хуб аст, ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка хадавои соз, радной краска, салон тоза, задагӣ пусдагӣ мега умуман надорад. 9 моҳа ҳуҷҷатош муҳлат доштаанд. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 32000 сомон мегӯяд. бо арзонша мекунад. вариантҳои алиширам ҳастанд бародаро. рақамаш рӯи экрана мебурад. марҳамат, занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Opel Astra F соли бароиш 1995, сӯзишворӣ газу бензин, кузов хачибек, объёмаш 1.6. коробка передачаш механикаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. газу бензин кор мекунад. 4 та баллони нав лук дорад. документам мегӯяд дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 20000 сомон мегӯяд бародаро. ахирон нархи дигар арзонш намекардай. рақамаш рӯи экрана мебурад. марҳамат, занг занед, маълумотҳои дигарро аз ходи соҳиби мошин
дастрас кунед. бародаро, ин ба 10 та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. агар ҳам хеле мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем обуна шуданро фаромӯш накунед ва имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон поделитсия кунед. раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайк поделитсия карданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо. хайр то видеоҳои оянда.